Зиёда аз 50 нафар муҳоҷири меҳнатӣ, ки дишаб дар ғарби Москва аз истеъмоли хӯрок заҳрулуд шуданд, то ҳол дар бемористон бистарианд. Аз 46 нафар, ки дар клиникаи инфекционии рақами 2-и Москва муолиҷа мегиранд, танҳо 2 нафарашон шаҳрванди Тоҷикистон буда, боқӣ узбекистонӣ ҳастанд. Маъмурияти бемористон зимни суҳбат иброз доштанд, ки ҳоли тоҷикони заҳрулуд шуда нисбат ба дигарон беҳтар аст ва шояд ин бегоҳ ва ё субҳи дигар ҷавоб дода шаванд. Муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳамин бино дар кӯчаи Ярцева 36 заҳролуд шуданд. Айни замон барои таҳқиқи ин ҳодиса якчанд сохторҳои тафтишотӣ вобаста шуданд. Роспотребнадзор ба дари ошхонае, ки коргарон онҷо хӯрок истеъмол намуданд, аллакай муҳр задааст. Бинобар маълумоти пешакӣ, омили заҳролудшавии коргарон дақиқ шудааст. Нам сюда доставляли еду, люди прибывали со строительных площадок, получали продукты питания, ели и, соответственно, возвращались на рабочие места. У нас занимается определенная компания, которая подставляет нам сюда продукты питания. Вот. Все как обычно, завтрак, обед, ужин, люди привозили нам это продукты питания, люди, наши сотрудники питались непосредственно здесь. Вот. Ну, вчера, видимо, привезли какие-то недоброкачественные продукты, и, соответственно, произошло пищевое отравление. Говорят, пюре было. Да. На обед люди поели курицу, основное блюдо было, пюре и рис. Вот кто ел именно это пюре, получили пищевое отравление. Ширкати сохтмони BS Constructions, ки муҳоҷирон онҷо кор мекарданд, харҷи табобатро бар дӯш гирифтааст, аз дишаб вазъи заҳролудшудагонро дар бемористон зери назорат дорад. Ҳамзамон дигар коргарони, ки дирӯз дар ошхона баробари заҳролудшудагон хӯрок истеъмол карданд, мегӯянд, ки вазъашон хуб аст ва аз чизе шикоят надоранд. Истеъмол кардам, лекин нағз буд. Хеле. Чи накардам. Касал нашудам, хайр худо ва шукр сиҳату. А он нафарҳое, ки заҳролуд шуданд, баробари шумо истеъмол карданд? Хо, заҳролуд шуданд. Хайр, сабаби чӣ мешавад? Ман медонам, акнун духторро дидесан. Хай кофтков кадесан сабаб чай иншалла неюбан. Ширкати сохтмонӣ дар бинои хобгоҳ, ки онҷо зиёда аз 400 коргар зиндагӣ мекунад, корҳои безараргардонӣ мегузаронад. Бинобар ин масъулин мегӯянд, ки хобгоҳ то як рӯзи дигар баста мешавад ва эҳтимол то анҷоми тафтишот ва бартарафгардонии камбудӣ ба дари он низ муҳр бизананд.